Чокад Ябозҷон состен ҳамана сама хуб. Эй намиҷа очамия тарахиш кадаге кароши мега ки бра биниш Исуса амиҷа ресторан даштагим ждат кадисам по-любому безеба 1 минут мара 1 минут ждат кунем бема контур нарин 1 минут ждат кунем просто мебиниш по-любому безеба мебиниш сразу мерам пештум тамом. Хоб гап неста ин ахир шумо Созен худем бишинем ба ҳазор наздиктар бишинем шумо парвина надоштем бо чанд ройтан кард хуш омадем ина ёро ман барои шумо заказ кардам не ки ту духтараки соз будай очам медона чи хеле духтаро рахш кунад салом алейкум дӯстони азиз акауховарон ва модарони меҳрубон имрӯз хостам шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват кунам дар ширкати атомӣ бениҳоят коросон аст вале шахсии худ намесозад ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба кашф бурд дар ширкати атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам ширкати атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст ширкати атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт ногуфта намонам дӯстони азиз дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефони шуморо интизорам салом очаҷон дар пеши падешон расидам ку зангшон бизан наход қалинг 30 000 бай духтари бедандон арой ки кошки контур мерафтам амрӯз ассалом хова созем хубен ҳамана сама хуб чай парвина ина эро чанд шон рой кардам инҷа чандтай хола ҳама 30 та мебаранд ку 30 та овардам хали 30 та ин духтари ман бай 50 та намеаса хола у рабин чи хели 50 та уру стоматологияш бурдам нарх як мерседес гуфтам ака ту фикр мекунӣ духтари ман ба 50 та намеарзад хай биён дурои я меҳмондоритон кунам майли хай хушрӯ хона хушрӯ ин ай ранги дандонош буда еш ба еш намерасида ассалому алейкум мара торт фурдис ина онаги мекунам хош мекунам самсунг е самсунг фали шоколад мекунам энек ёча медони сайки рахш кина 50 000 ошуд шавад нахан романтикаро вайрон